рафта мулоқот карданд бо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар шаҳри Москва дихтири дандон дар кор бошад, совети 100% ягон кас ба шумо гарантия дода наметавонад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. Агар ягон нафари шумо бихоҳед донистанд ки шумо аз Россия запрет доред ё ки не, номери WhatsApp мебарояд бинависонед, тафтиш мекунанд. Дар маркази тиҷоратии Теплистан бо муҳоҷирон гуфтушунид карданд. яъне ки чира суханронӣ карданд, чира фаҳмондадиҳӣ карданд, дар ҳамин мавзӯъ гап мезанем. масъулини намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия бо мақсади гузаронидани корҳои иттилоотӣ дар миёни муҳоҷирон дар маркази тиҷоратии Теплистан ва муҳоҷирони меҳнатии тоҷик мулоқот намуданд. яъне коркунони намояндагии вазорати меҳнат дар Федератсияи Русия ба ана ҳамин бозор маркази муҳоҷиратӣ рафта мулоқот карданд бо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. зимни вохӯрӣ сухан дар боби тағйироти нави дар қонунгузории Русия ба вуҷуд омада барои мондани фаъолияти меҳнатии худ дар асоси қонун, бастани шартномаи меҳнатӣ бо корфармо, риояи қоидаҳои бехатарӣ дар истеҳсолот, дурӣ ҷустан аз гурӯҳҳои хатарноки дигарҳо, нигаҳдории саломатии худ, масъулини намояндагӣ ба муҳоҷирон маслиҳатҳои муфид пешкаш намуданд. яъне тибқи тағйироти нави дар Федератсияи Русия ки шид ва барои шаҳрвандони хориҷӣ муҳлат доданд, мисол документ надоштагиҳо метавонанд ки то моҳи сентябр рафта документҳои худшона дуруст кунанд ва намояндагии вазорати меҳнат махсус ба ана ҳамин хотир тасмим гирифт ки дар ҳар куҷое ки шаҳрвандои тоҷик қарор доранд ё кору фаъолият мекунанд, рафта корҳои фаҳмондадиҳӣ кунанд ва гуфтушунид кунанд ки мақсад қонунгузориро хуб риоя кунанд, ҳамаи документатсияро 100% кунанд, то баъд проблемаҳо болои сари мардум набиёяд. дар ин мулоқот ба муҳоҷирон иттилоъ доданд ки муҳлати қонунигардонии фаъолияти шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия то моҳи сентябр дароз карда шуд ва муҳоҷирони меҳнатӣ ки дар самти ҳуҷҷатгузорӣ мушкилот доранд, метавонанд бираванд ба сахрова документҳои худшона 100% кунанд. мақсади асосии коркунои намояндагии вазорати меҳнат дар Федератсияи Русия барои ҳал намудани проблемаҳое ки имрӯзҳо муҳоҷирон рӯбарӯ мешаванд ҳамин буд ва хостанд ки мулоқот баргузор кунанд. ин корхона дар Русия ҳаст барои ҳама проблемаҳои муҳоҷирон дар рӯбарӯ мешаванд, проблемаҳои муҳоҷиратӣ метавонанд ки шаҳрвандои тоҷик муроҷиат кунанд, мисол консултатсия бигиранд ё ки корубори худшона ба советҳошон бигиранд ҳал кунанд. метавонед ки рафта муроҷиат кунед ба намояндагии вазорати меҳнат дар шаҳри Москва қарор дорад. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародарои азиз, агар ягон нафари шумода дар шаҳри Москва дихтири дандон дар кор бошад, як нафар бародари тоҷики худмон ки чанд сол шударам унҷа стоматолог кор мекунад, номерош дар рӯи экран мебарояд, занг занем, кори шуморо бо нархи арзон буд мекунад. рустам нависонда: ассалому алайкум Сорбон, мо патента супоридем, надоданд. чанд бор усу гуфтанд рафтем, надоданд. чикор кунем? як ответ медодӣ бародар. сабаби надоданшон дар чия бародар? яке аз сабабҳое ки патент отказ мебиёяд ва шумо гирифта наметавонед дар вақте ки ҳуҷҷат месупоред, ин аннулировать шудани патент мебошад ки то 1 сола муҳлат дорад. аз рӯзи аннулировать шудан баъд 1 сол шумо метавонед ки аз сари нав бигиред патент бигиред. илҳом нависонда: салом бародар, илтимос бигӯед ки кадом шаҳрҳои Россия бе проверка ҳай, ба он ҷо равем аз Тоҷикистон. дар ин бора ягон кас совети 100% дода наметавонад ба шумо, лекин ғайри шаҳри Москва, ғайри Питер, дигар ҷойҳош аз рӯи таҷрибае ки ҳар рӯза мебинем меган проверкаш систарай. боз бигем аз рӯи тақдиртон мебинед ин чиза, совети 100% ягон кас ба шумо гарантия дода наметавонад. як нафари дигар нависондай: бародар, мегуфтем ки призов тамом шуд, ҳозирам даъват мекунанд ё ин ки не? нақшаи даъват ба хизмат пурра ба анҷом ки расид, дигар даъват намекунанд, яъне тамом шудагиай, 100% иҷро шудагиай. мирзоев нависонда: акай Сорбон, ассалому алайкум, ман работа карда даромадам,
ҳозир 2 моҳ мешава, уже регистратсиям 1 моҳи дига срок дора. Як бори дига граница гузарам, метавонам документ кунам. Регистратсия срок дошта боша ва ту мигратсиони картаи работа хати дур омада бошӣ, метавонӣ ки барои гирифтани патент ҳуҷҷат биспорӣ. Граница гузаштан барои шумо ягон ҳуҷҷат надора. Агар ки мақсад регистратсиятонам сохтагӣ мешид ва патент гирифтагӣ набошен як чанд вақт, баъд мешавад. Ҳозир ҳамин муҳлате ки то моҳи сентябр додагиянд барои ҳамин хели проблемаҳое ки ҳар касе ки документатсияш ягон камбудӣ дора, проблема дора, метавонанд рафта муроҷиат кунанд, мақсад дар сахр ва тибқи фармони нав гуфта проблемаҳоша ҳал мекунанд. Яша нависонда: салому алайкум акай Сорбон. Ҳами депорт 10 сол боша, ҳамира кам кардан мешавад. Депорт ягон хел роҳи пул қатъи кам кардан намешавад, агар пулакӣ дар назар дошта бошед. Ва тибқи қонун бигирем, агар бо роҳи қонуниш ҳамон вақте ки постановление суд меброя шуморо мисол 3 сол, 5 сол ё 10 сол депорт мекунанд, ҳамон ҳолатҳода шумо метавонед ҳуқуқ доред ки даъво кунед ва норозигии худтона баён кунед. Так дигар намешавад. ҳамун даъво кардан, норозигӣ баён карданам як муҳлати муайян дорад. Шарифова намисонда: салом ака, ҷавоб тен. Ман 3 сол пеш граждан кардам. Баъди паспорта гирифтан документ, пособия, сертификат гирифтем. Вақте ҳамаи документон рост шид, шавҳарам ҳамаи документома гирифт, загранпаспорт тоқат дод, роҳӣ кард. Мо 3 фарзанд дорем. Дар ин вақт бачаам касал шид. 2 сол дар больница хоб шид. Ман документ дар дастам набуд. Натонистам бачаама рафта хабар гирам. Гуфтам посольстварам русиро соз намедонам. Намедонам ба куҷо муроҷиат кунам. Илтимос ҷавоб диҳед. Посольствои Россия дар назар дошта бошед, агар барои ҳамин документҳои шуморо гирифтан, хубаш ки ба посольствои худмон буред муроҷиат кунед. Мақсад сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастад. Мерен ҳамунҷа як мулоқот мекунед, мисол як заявление менависонед, проблемаҳотона мефаҳмонед, чӣ гап шидагиа, баъда шумо роҳи ҳалша меган. Ё ки ба намояндагии вазорати меҳнат меред, ҳамин чӣ проблемае ки дорем қайд мекунед, роҳи ҳалша барои шуморо меган ки чӣ кор кунед бояд. Маҳмудов нависонда: салом бародар. Чӣ хел мешавад ман 2 штраф ва 3 моҳ дар СИЗО будам. Ман рафтан метавонам ба Россия. Штрафҳоро пардохт накардан сабаб шуда метавонад ки номи шуморо дар чорни биғалтонад ва аз 2 та штраф ки зиёд шид метавонад номи шуморо дар рӯйхати депортҳо биғалтонад. Ва дар СИЗО дар иҷа дар назар дошта бошед, дар Тоҷикистон доғи судӣ гирифта бошед. Мақсади гап дар Федератсияи Русия вақтҳои охир яке аз причинаҳое ки вориди кишвар шида намемонанд, доштани доғи судӣ мебошад. Аҳмадов нависонда: акай Сорбон, ҳами бигардонанд. Биёи ному фамилията алиш кунӣ. Ба кадом аэропорт биравӣ беташвиштар. Агар запрет карда бошанд, ному фамилия алиш накунед. ба хотире ки алиш кардани ному насаб як кирдори ғайриқонунӣ мешавад ва тибқи қонунгузории Россия бигирем, агар ғайриқонунӣ убур кардани марз статья метавонад ки кушода кунад нисбати шумо. Назира нависонда: додар депортатсия аз чанд сола сар мешавад. Депортатсия аз 5 сола, яъне ки аз 3 моҳа то 5 солара и выдворение мешавад ва баъдан аз ин болош депорт мешавад. Фарқиятшон ҳамие ки муҳлати иш аллакай боло рафтан мегирад, зиёд шидан мегирад. Як нафари дигар нависонда: салом бародар. Номи ман дар чорни списка 12000 буд. 4 январ ба ватан омадам. Метавонам ба Россия барам. Илтимос ҷавобша бугӯ. Чорни спискаи 12000 на 120000 нафара буд. 4 январ омадагӣ бошӣ, бале метавонӣ бирай. Барое ки 120000 муҳлаташ то 5 феврал буд ва ту пеш ай 5 феврал биромадагӣ метавонӣ бирай, мақсад бо документота 100% кунӣ ва ай пайи кору бору бошад. Зиндаву сарбаланд бошед. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Саволҳо бошад бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.